шавҳарам гапҳои қабеҳ ба ман мегӯяд. ӯро ман ҳурмат мекунам ва дӯсташ медорам. сабрам тамом шудааст. чӣ кор кунам? лутфан ба ман маслиҳат диҳед. маслиҳати ман, тавсияи ман барои шумо хоҳарои азиз ие ки дар ҳар сурате ки бо ҳамсартун мушкилӣ эҷод шид, нофаҳмиҳо эҷод шид, ҳаргиз шумо дар зеҳнтун фикри ҷудошавиро накунед. ҳамаи ҳолатҳое ки мисол дар сари инсон мебиёя, ҷангу ҷанҷолҳо мешава, нофаҳмиҳо мешава, бозам мегузара. вале шумо тавсияи ман ие ки дар зеҳнтун фикри ҷудошавиро накунед. агар мардак зана айхона сирит куна, дар ҳам хунат бишина биро. намебурам иҷо намерам. занҳои ҳозира ҳам хел ҳастанд ки бо камтарак нофаҳмӣ, яку мард мардакай, баъзеша ки номардам ҳастанд ку зулму ситам мекунанд, гапҳои қабеҳ гап мезананд. вале боз ҳам шумо шавҳартонро соҳибӣ бикунед. ба ин осонӣ шумо шавҳартонро аз даст надиҳед. вақти аввал меган воқеан вақти аввал ай. вақте ки масалан ҳамин зан аз шавҳараш ки мебироя, баъд он маҳал мефаҳма, баъд он маҳал дер мешава, мега ки кош ки дар ҳамун гапҳои қабеҳи шавҳари якумам сабр мекардаму, вале даст ба дасти мардҳо намешидам. ҳозир иқадар номардҳои зиёд шидагиянд, иқадар гургои гириснаи фосиқ дар камин нигоҳ доранд, ҳамин хел занҳоеро ки аз шавҳарашон ҷудо мешаванд. пас ӯро дар доми худ меафтонаву ӯро истифода мебараву ба мисли коғази ташноба мепартоя. хоҳарои азиз, ҳамин зиндагии худтонро биқапед. шумо сабр дошта бошед. натиҷаи сабра, натиҷаи хуби сабри кардагитона аз аллоҳ интизор шавед ки зиндагии хушу гувороро худованд шуморо насиб мекунад. мард ҳар замон хубиҳои шуморо дар ёдаш мегира. то чанде ки хубӣ мекунед шумо, ин хубиҳои шумо дар зеҳнаш ҳаст. агар барои як зани дигарам бигира, боз мегарда пеши шумо мебиёя. воқеан ҳамин хел астад. ман чандин нафарро дидам ки вақте ки аз зани хуби худаш ки ин қадар сабр дошт ношукрӣ кард, рафт як зани дигар гирифт, бо омад ҳамин зани якмиша зораву нола карду ба никоҳи худаш гирифташ. шумо хоҳари азиз, шумо сабр дошта бошед. ҳаргиз дар зеҳнтун фикри ҷудошавиро накунед ки ҳамин ҳолате ки доре, ҳолати шумо аз ин бадтар мешава ва хубтар намешава. балки камтар сабр кунед ва ҳаргиз дуоро дар ҳаққи ҳамсартун фаромӯш накунед. ин сабри шумо қобили таҳсин астад. аҳсан ба ин сабри шумо. сабр карда иншоаллоҳ ки натиҷаи хубша мебинед иншоаллоҳ.